дар ноҳияи балҷувон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маркази хизматрасонии Гулдастонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Хуш омадед пешвои муаззами миллат. коргоҳи мазкур аз 2 ошӯна ва утоқҳои корӣ иборат аст. Дар ин ҷо занону бонуони чирадасти ноҳия ки маҳорати хуби дузандагӣ доранд, дар баробари оне ки ба кор ҷалб гардиданд, ҳамчунин барои омӯзонидани ҷавондухтарон низ фаро гирифта шуданд. қабати якуми бино аз кошонаи ҳусн, нуқтаи фурӯши либосҳои омодашудаи коргоҳ, машваратгоҳ иборат буда, дар ошӯнаи дуюм толори дузандагӣ бо насби 20 мошинаи дарздӯзӣ, утоқи маъмурият ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. мо гулдухтарони ноҳияи Балҷувон орзу доштем ки дар ноҳияи мо низ чунин бинои наву замонавӣ бо тамоми шароитҳояш муҳайё гардад ва шукронаи асосгузори сулҳу ваҳдат мекунем ки чунин бинои наву замонавиро барои мо низ гулдухтарони ҷавон муҳайё кардаанд. мо дар баробари он ки мизоҷонро қабул кунем, гулдухтарони ноҳияи Балҷувон ҳам бо тамоми завқу хоҳиш ба назди мо омада, мо низ кӯшиш менамоем ки чӣ ҳунару маҳорате дорем ба вайҳо омӯзонем. мо занону духтарони хонашин шукрона аз он мекунем ки ба чунин ҷойҳои корӣ таъмин гаштем. миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонем. масоҳати қитъаи замини ҷудогардида 8 сотиқро ташкил дода, худи бино дар масоҳати 290 метри мураббаъ аз ҷониби соҳибкори ҷавон Насимҷон Сатторов сохта шудааст. барои бунёди бино беҳтарин маҳсулоти сохтмонии ватанӣ истифода гардида, корҳои созандагӣ пурра аз ҷониби сохтмончиёни ватанӣ иҷро гардидааст. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки ин коргоҳи дузандагӣ дар ноҳияи Балҷувон ягона сех аст ки барои духти сару либоси мактабӣ ва мувофиқ ба талаботи фармоишгар маҳсулот омода месозад. мо дар ин корхона зиёда аз 30 нафар ҷавонон ва занон кор фаъолият мекунем. ҳозир ки айни фарорасии мактаб аст, мо барои талабагон либосҳои мактабӣ медӯзем ва боварӣ дорем ки маҳсулоти омода кардаи мо қобили қабул мебошад. акнун баъд аз ба истифода додани маркази хизматрасонии Гулдастон наздики 30 нафар бо кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. бо дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин ҷо оянда сехи дузандагӣ васеъ гардида шумораи коргаронон низ зиёд карда хоҳад шуд.